Ассалому алайкум бародарҷони ман, шумо дар YouTube канали мо таҷаффуто қарор доред. Аз шумо дастгири бародарҷони ман ҳам видео якта лайкотро назар карда видео тамошо кунед. мо бошад видео сарф кардем. Бародарҷони ман, чӣ хеле ки медонед, пагоҳ мошинбозори шаҳри Хужанд мешавад. мо мерем, мошинои сёмка мекунем. Аз шумо дастгири лайк задан паддержка кунед. Лайкҳо камай бародарҷони ман, просмотр 5000 10000 просмотр мегирад, лекин лайк камай. фикротона бинависен бародарҷони ман, чӣ хеле мошинои сёмка кунед. Ҳамин ҷода бинависен, мо пагоҳ мерем, инам хеле мошинчаҳои сёмка мекунем. лекин бародарҷони ман, дар ҳақиқат лайкотон кам аст. видеода як дақиқа лайкотон назар карда то пагоҳа жидат кунем бародарҷони ман. мошинчаҳои арзоне тоза фақат метавонед ки аз ҳамин канали таҷаффуто YouTube канали мо тамошо карда метавонед. Лайк задан фаромӯш накунед бародарҷони ман. рафтем. ногуфта намонад бародарҷони ман, Instagram канали моро Instagram удалӣ кардан 85000 подписчик дора удалӣ кардан. аз шумо дастгири ссилкаи Instagram моро дар таги видео ссилкаша мемонам. ҳатман дар мода поддержка кунед. ва бародарҷони ман, касе дар реклама дар бошад, марҳамат дар WhatsApp мо бинависен, рӯи экран дар WhatsApp мо ҳастад, бинависен, бо нархи даст аст реклама карда метавем. успех кунем бародарҷони ман. аксия рафтеса.